дуруду арзу эҳтиромот. умедворам ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаландӣ дошта бошед. воқеан пас аз дидани як навор ва баъдан шинавидем ки ӯ кӯдак аз олам гузаштааст, яъне ҷавони 14-15 сола тақрибан, ба ҳамон лату кӯби падар, яъне падари худ, барои якчанд миқдор маблағе фикр кунам ки аз падараш дуздидааст. албатта ки дар он синни 14-15-13 гӯям ин солҳо барои инсонӣ як бо забони русӣ мегӯянд айнан переходной возраст аст. ҳар чӣ шидан мумкин аст, яъне ки баъзи ҷавон бигем ки он синни солҳода бигем кам кам менӯшад, баъзи ҷавонҳо мекашад дар ӯ синни солҳо. айнан он синни соле ҳаст ки инсон контроли инсон бигем ки ҳамон кӯдак бисёр қиин мешавад. яъне хеле як синни соли қиини ҳамон кӯдак аст ки кӯдак ҳамон ҷавон аз кӯдакӣ ба ҷавонӣ мегзарад, яъне бисёр як ҳолат аст. ман фикр кардам ки ҳамон бо забони русӣ гӯем переходной возраст, гӯем ҳамон синни соли тағйироти синни сол ҷавонӣ кард. аз кисаи падар гӯем намефаҳмам як 5-6 ҳазор сомон яъне гирифтааст. хулосан боша $500-600 маблағ арзиш дорад. аммо он ваҳшонияте ки аз ӯ падар мо дидем ки барои $500-600 як ҷавони 15 сола, 14-15 сола ҷавона аз почаҳош баста дар пушти мошин гӯем мисли як ҳайвон дар дохили замино кашида, танҳо пӯсту ҳама канда рафтагӣ, боз гӯем ки зӯрӣ кардан болое ки пула ту дуздидӣ, ту гирифтӣ. алон ман ростӣ гуфта наметавонам ки он ҷавон пула гирифтагӣ ҳаст, азбас ки яъне далел нест. шояд дигар кас гирифтагӣ аст, шояд занаш гирифтагӣ аст, шояд намефаҳмам духтараш гирифтагӣ аст, шояд хоҳараш гирифтагӣ аст, шояд ягон дигар инсон ӯ пула гирифтагӣ аст, яъне ки ин кӯдак не. аммо вақте ки болои сари ин кӯдак ин қадар зулм меёрад, яъне ин марди гӯем ки тоҷик аст. шумо тасаввур кунед ки як тоҷик болои сари фарзандаш, як тоҷикистонӣ ин ҳамуд бераҳмиро мекунад. шумо тасаввур кунед дохили зиндонҳо кадом намуд аст. яъне чӣ хел дар зиндонҳо бироварда қатор қатор ӯро мепаронанд, гӯем ӯро чӣ қадр азият медиҳанд. яъне ин нишона ҳаст ки як падар ба фарзанди худ ин намуд рафтор дорад. ҳоли куҷо раса ки ба дигар касо. хулос бигем ки номаълум маблаға ки гирифтагӣ, аммо аз зулм, аз тарс ки дар пушти мошин бигем ки падари худ транспочот баста дар мобайни майдон мекаша, зуд бия мегӯи ман гирифтагӣ ҳастам. вале баъзан нақлҳои тоҷикӣ ҳам ҳаст ку мега зуруд бия мурдаи лелна ба кала мегирӣ ки лелна ман киштагӣ ҳастам. яъне ки дигар зур биёяд, дигар маҷбур аст ки бигӯӣ ки лелна ман киштагӣ ҳастам. ин кӯдакам ки дигар зурш омад, баъд гуфт ман гирифтагӣ ҳастам пула. хулос гӯем ки кӯдак аз олам гузаштааст. ҷавон аз дасти зулми падари хеш, яъне падари худ, ки
ки ина мисли як гов гӯем ки дар мисли як хар дар пушти мошин кашола кард. як ваҳшоният буд, воқеан ваҳшоният буд. намефаҳмам агар ки як агар раис ҷумҳур мебудам, агар амин дада ҳамун тай ҳайкали сомонӣ дорш мекашидам. воқеан дар Тоҷикистон ҳуқуқи як кӯдак дифоъ намешавад, ҳуқуқи як миллият дифоъ намешавад, ҳуқуқи як зан дифоъ намешавад. амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз фақат блогер сиркарда гаштааст. кӯча ба кӯча, шабу дуроз, рӯзи дуроз амниятиҳо блогер шидагиянд. амниятиҳо як навор дидам, бассейн сохта истоданд дар як тарафҳои айнӣ буд, намефаҳмам куҷо буд. ва ду тайу блогер, ҳарди блогер амниятӣ аст. вақте блогер пеши блогери дигаре меояд дар суҳбат кардан, ки ӯ ногаҳон одатан мегӯянд ки як чизе аст, одатан аст. рафиқ майёр гуфта дастша чест дода мемонад. хоб яъне одат аст. имрӯз амниятҳо блогер шида буданд, дигар бечора блогерҳо кор намеёбанд. ҳамаро меқапанд, зиндон мекунанд, тӯҳмат мекунанд, маҳкам мекунанд ва худшон блогерӣ доранд дар Тоҷикистон. ё бизбош ё дар хизмати бизбош шидагӣ аст дар Тоҷикистон. аввал ин калима баръакс буд, мегуфтанд ки ё мард бош ё дар хизмати мард бош. алон ин калима баръакс шидагӣ аст дар Тоҷикистон, ё бизбош ё дар хизмати бизбош. яъне ки ҳамин аҳвол омад. дигар гӯем ки на ҳуқуқи инсон ҳаст, на ҳуқуқи зан ҳаст, на ҳуқуқи ақалият ҳаст, на ҳуқуқи миллият ҳаст, на ҳуқуқи пиронсол ҳаст. ҳеҷ чиз мондагӣ нест. ҳамин ҷангал ва Тоҷикистон ҳеҷ фарқият надорад дар дурунош. кадоме зур боша, нозура бигем ки ҳамун хурда рафтан мегирад. яъне ҳамин қонуни ҷангал, ҳамун чизе ки дар ҷангал ҳаст дар Тоҷикистон ҳамо аст. дига ҳеҷ фарқият нест. милисаш аз прокурораш ҳайвон аст, прокурораш аз судуш ҳайвон аст, президент бо аз ҳама гузарондагӣ аст. на дар уҷа қонун аст, на дигар чиз. фақат бояд ҳами билеси, таъриф кунӣ камбудиро ки ту гуфтӣ. ҳамон рӯз ту душман ҳастӣ, хоини миллат ҳастӣ.